давоми қисми дуввуми повести Одина корпартоӣ. соли 1915 ҳосилоти пахта аз ҳад зиёд бисёртар шуда, бо вуҷуди ин азбаски саноати бофандагии Русия ба муносибати ҷанги умум аз хориҷ пахта дароварда наметавонист ва инчунин пахта ғайр аз бофандагӣ ба асбоби ҷанг ҳам сарф мешуд, бозори пахта аз одат берун гарм шуда рафт. ҳарчанд доираи тиҷоратии Русия ба пахта нархи қатъӣ монда бошад ҳам, ин нарх расмӣ шуда дар бозори амалӣ ҳеҷ таъсир намекард. дар бозори амалӣ ва ғайри расмӣ гӯё ки ба равиши кӣ зиёд мекунад ба 2-3 баробари ин нархи расмӣ фурӯш мешуд. ин аҳвол дар Москав ва умуман дар пахтаи тозашуда буда, аз деҳқон бошад пахтаи хомпахтаи пунбадонадор аз рӯи нархи қатъӣ харида мешуд. ба ин сурат фоидаи пахтаҷалобон ва зовудчиён яке бар се меафзуд. ҳар қадар ки фоида зиёд мешуд, иштиҳои пахтачиёни гурусначашм ҳам ҳамон қадар зиёд мегардид. пахтачиён одатан монанди сархуше ки ба андозаи бисёр дар нӯшидан боз бисёртар шароб талаб мекунанд, дақиқа ба дақиқа ба гирдоварии фоида зиёдтар мекӯшиданд. бозор ба бозор, қишлоқ ба қишлоқ, хона ба хона гумоштагони худро давонда пахтаи хом меғундоштанд. зовуд пахтаҳои ғундоштаро тоза намуда наметавонист. амборҳо ва айвонҳои зовуд аз пахтаҳои хом пур шуда буданд. оқибат пахтачиён маҷбур шуданд ки пахтаҳои барзиёдро дар майдони болояш яла гузоранд. аз паси барфҳои зимистонӣ ки ба болои пахтаҳо борида буданд, боронҳои сел, гармии бо ҳавои баҳоронаи соли 1916 сар шуд. бо гарм шудани ҳаво пахтаҳои гармшуда ҳам гарм шудан гирифтанд. кӯмакҳои пахта ки ба кадом бом мерасиданд, ҳолати пеш аз ҳаракати кӯҳи оташфишон ба осмон ба ҷои бухор дуд баровардан гирифтанд. бо таъсири ин ҳол димоғи пахтачиён ҳам сӯхта дуд баровардан гирифт. лекин пахтачиён бисёр саросима нашуда зуд илоҷи ин корро ёфтанд. пахтаи ба сӯхтан саркардаро паҳн карда шамол доданд ва ягона чораи онҳо ин буд. аммо барои ин кор боз коргари бисёре дар кор мешуд. барои пахтачиён бошад, ҳалвои бедуд фоидаи бемузду меҳнат дар кор буд. аз тарафи дигар, ба муносибати омадани баҳор ва сар шудани корҳои деҳқонӣ, коргари барзиёд ёфтан душворӣ мекард. бинобар ин масъаларо бо Қурбоналии пудратчӣ ҳал кардан осонтар намуд. масъала ҳал шуд. Қурбоналӣ бо гирифтани мукофоте аз хуҷаин ба воситаи коргарони зердасти худ адо кардани ин хизматро ба гардан гирифт. Қурбоналӣ коргарони дар зери дасти худаш коркунандаро як нахудшӯрбои бегӯшт зиёфат карда ба онҳо гуфт: ободии зовуд фоидаи мост. агар зовуд хароб шавад, мумкин аст ки мо бекор монем. ободии зовуд бошад, ба сабаби хароб шудани молҳои хуҷаин ба даст намедарояд. агар шумо ғайрат карда, зиёда аз корҳои муқаррариятон кор карда, пахтаро шамол надиҳед, ҳама чиз хароб мешавад. дар он сурат аҷаб нест ки мо бекор монем ё ин ки хуҷаин моро бебуриш гуфта пеш карда ба ҷои мо коргарони дигар гирад. акнун маслиҳат он аст ки ман шавам, шумо шавед, ҳар рӯз чанд соат барзиёд кор карда ҳамин пахтаҳои сӯхта истодаро кафонда паҳн карда партоем. боз дар охири кор
خدا خواهد از دولت خوجاین وقت شما رو خوش میکنیم. کارگران این کاری برزیاد رو با امیدی از دولت خوجاین وقتشان خوش شدن قبول کردند. کار سر شد. کارگران هر روز پس از تمام کردن یک باست، یعنی یک سمینه 12 ساعت کاری مقرریشان، نانی سیاه رو با آب سرد تر کرده خورده، 5 شاخه های آهنین رو به دست گرفته با پهن کردن پخته های با سوختن سر شده می در آمدند. این کاری برزیاد از کاری اصلی مقرری وزنی‌تر و سخت‌تر بود. کمک های پخته با سوختن سر شده که قبط های زیرینش حتی با در گرفتن نزدیک بود، از نوگی کاری پای کارگران تا میونشان می سوزانید. بوی بد دماغ ها رو می ترکانید، سرها رو می گردانید، دل ها رو می فشارید. کارگری که در همین احوال 15 دقیقه کار میکرد از هوش رفته به غلطیدن مجبور میشد. کارگرانی از خود رفته غلطیده رو چوب دست قربان علی به پا خزانده دوباره به کارشان می انداخت. در میان کارگران درون روی، تیف و مرگ زیاد شدن گرفت. قربی پول روز تا روز می فرامد، اما به مقابل این مزد کاری اساسی رو زیاد کردن آن طرف ایستاد، برای کاری برزیاد هم چیزی دادن نمی شد. دولت خوجاین روز تا روز زیاد می شد، اما از دولت خوجاین خوش کردن وقتی کارگران رو خدا هیچ نمی خواست. قربان علی پودرچی که کارگران تا حال او رو یکی از خودشان و دلسوز خودشان می دانستند، بجز از انبار خالی 100 من شالی بخشیدن دیگر کاری نمی کرد. عاقبت کارگران رو کار به جان و کارد به استخوان رسید. میان خود مشورت کرده از خوجاین زیاد کردن مزد خدمت اصلی رو برای کاری برزیاد مزد جداگانه معین کردن رو، هیچ نباشد این کاری برزیاد رو از گردنشان برداشتن رو طلب کردنی شدند. اگر خوجاین یکی از این طلبها رو هم قبول نکند، یک جایه یک بارگی کار رو پرتافتنی شدند. این مشورت کارگران پیش از به عمل آمدن به واسطه قربان علی به خوجاین معلوم شد. خوجاین هم صورت حال را به حکومت محلی خبر داده به سر کارگران میرشب رو با پلیس ها آورانید. در بیرون زاود یک دسته سولدات های کازاک با 5 تیره و نیزه و تازیان های خود برای هر احتمال تیار شده ایستادند. میرشب به کارگران گفت: این وقتی جنگ عمومی است. در مملکت اداره حربی حکم فرماست. کارگران هر زاود و کارخانه مانند اداره جنگی و صفهای عسکری به چون و چرا به کار کردن مجبورند. هر کس که از کار کردن سر تابد مثل سربازی از صف جنگ گریخته به شمار می رود. جزای سربازی از صف جنگ گریخته این یک تیر ملتق بودن به همه معلوم است. اگر به چون و چرا و به هیچ شرط و قول کار میکنید ببینید، وگرنه پیش درآیید، روان شوید به میرشبخانه. کارگران ما که از تشکیلات کارگری درون روسیه بخبر بودند، حتی به کارگران اروپایی خودی همین زاود هم علاقه نداشتند. به همین یک دوغی میرشب دل بای داده به کار کردن مجبور شدند. آدینه که با بوی بدی پنبدانه های مغار کرده گرم شده تا باوری کردن نتوانسته بیمار شده بود، در کازرمه زاود به تربیه یکی از هموطنان خود خوابید. همدردان. خوجاین زاود
барои нигоҳдории тандурустии коргарон, барои хуб кардани хобгоҳ ва хӯроку пӯшоки онҳо ягон пул харҷ накунад ҳам барои гардонидани сари онҳо ба воситаи мулло ва пӯпҳо пули худро дареғ намедошт. коргарони ба ҳар гуна дину миллат, тоҷик, узбек, парсиён, арманӣ, рус ва барбарӣ мансубро, ки дар он зовуд кор мекунанд, муллову пӯпҳояшон бо талқиноти дин иғво карда аз як шудану ба ҳам пайвастан боз медоштанд. ҳар кадоми муллоён ва попҳо ҳамдини худро иғво мекарданд ва мегуфтанд: шумо аз ғайримиллатӣ худу аз ғайридинии худ боэҳтиёт бошед. ғофил нашавед, ки мабодо шуморо аз роҳ бароваранд ва ба дини худ дароваранд. дар роҳи дини худ садақа диҳед ва ба худои худ ибодат кунед. имомону пешвоёни дини худро муҳтарам шуморед ва аз гуфту фармони онҳо набароед. ба нозу неъмати одамони дунёдор ҳасад набаред ва ғамгин нашавед, ки ин ҷаҳон зуд гузаранда аст. давлати дунё ба дунё мемонад. аз давлати ҷовидони охират умедвор бошед. ба хонандае хизмат мекунед ва аз ҷое ки нон мехӯред, ҳаққи намакро пос доред. ҳаққи намак бо ҳаққи худо баробар аст. ба манфиати хуҷаини худ хиёнат накунед. хизмате ки хуҷаин мефармояд, аз таҳти дил ба ҷо оред. хизматгор бошед, лекин хизматгори содиқ бошед. хуш доред, ки бечорагӣ айб нест, аммо куфрони неъмату курнамакӣ гуноҳи азиме аст. итоати подшоҳи замону маъмурони ӯро воҷиб донед, ки подшоҳ сояи худост ва соҳибнеъмати ҷаҳониён аст. бечора муздурон ба ин иғвоҳо фирефта шуда, ба якдигарашон бо чашми душманӣ назар мекарданд ва аз ҳамдигар эмин набуданд. ҳар муомилае, ки аз ҳар кадоми ғайридину ғайримиллати худ медиданд, ба як нияти бад ҳамла менамуданд ва гумон мекарданд, ки он ғайри дин мехоҳад онҳоро аз мазҳаби бобоонаш ҷудо кунанд ва ба роҳ дарорад. аз 40-50 тангае, ки ҳар моҳ аз меҳнати сиёҳу арақи ҷабини худ меёфтанд, як қисмашро ба номҳои ҷудогона мисли хати қуръон, садақаи сар, закоти тани сиҳат ё ки ба нияти аз гуноҳ пок шудан ба муллоёну попҳо медоданд. аммо дар солҳои охир аҳвол дигаргун шудан гирифт. нахустин коргарони аврупоӣ, ки ба ҷамъиятҳои манфии инқилобӣ аъзо буданд, ба ташвиқот сар карданд. бо шиёри пролетарҳои ҳамаи мамлакатҳо як шавед, ҳамаи мардикоронро ба бародарӣ ҷеғ заданд. аз зулму тадии соҳиби зовуд, аз туршурӯиву дуруштгӯии пудратчӣ, аз ҳимояти полисиягону маъмурони подшоҳӣ ин золимонро суханҳо заданд ва шикоятҳо карданд ва гуфтанд: ин ҳама давлату ҳиматаш, ки соҳиби зовуд андӯхтааст, ҳама самараи ранҷи дасти мо аст. сармоя ва пули нақд, ки хуҷаин ба воситаи ин моро ғулому бандаи худ кардааст, агар ба ҷое гузошта шавад, ба худи худ 100 тангааш 101 танга нахоҳад шуд. соҳибони зовуд ба воситаи далоливу гумоштагони худ ғӯзаву пахтаро аз деҳқонон, ки онҳо ҳам мисли мо ранҷбару мазлум ҳастанд, ба нархи дилхоҳи худ харид мекунанд, ба зовуд оварда бо ранҷи дасти мо, ки барои ором додани нафси худ ва дафъи гуруснагии занону бачагони худ дар он ҷо бандаи як лаб нон хастем, тоза мекунонанд. пас аз он ба воситаи роҳи оҳан, ки
он ҳам бо кӯшишу ҳампешагони мо барпо шуда дар гардиш аст, ба Москав фиристода фоидаи нақдро мегиранд, бои калон мешаванд, соҳиби кошонаҳои олӣ ва дорои боғҳои зебо мегарданд, бо гулрӯёни нозукандом ва бо шароби ноб ва айши мудом умр ба сар мебаранд. шумо мулоҳиза кунед, соҳиби зовуд ғайр аз банд кардани 40-50 ҳазор танга, ки онро ба мурури замон аз ранҷи дасти мову шумо муздурону деҳқонон андӯхтааст, чӣ меҳнат ва машаққат кашид, ки мустаҳақи ин ҳама айшу ишрат шавад? Не, соҳибони зовуду гумоштагони онҳо ба ҳеҷ чиз мустаҳақ нестанд. ин гуна зиндагӣ ҳеҷ дуруст нест, ки онҳо дар неъмат бошанду мо дар фалокат, инҳо дар роҳат бошанду мо гурусна, инҳо шароб нӯшанду мо хуни ҷигар, онҳо лаби лаъли дилоромро бусанду мо хоки замини сиёҳро билесем. фарзандони онҳо дар мактабҳои олӣ бо либосҳои нафису хӯрокҳои лазиз илми фиребандагиро омӯзанду фарзандони мо бесавод монда дар хурдсолӣ ба меҳнатҳои сахт гирифтор оянд, сиҳатии худро барбод диҳанд ва бисёртаринашон ба камол нарасида талаф мешаванд. ин гуна маишат, ин ранг зиндагонӣ, инчунин ранги ҳаёт ва усули иҷтимоӣ ҳеҷ равон нест ва пойдор шуданаш ҳам мумкин нест. ҳар кас ва ҳар қуввате, ки моро аз як шудан боз медорад ва ба ҳақталабии мо монеъ мешавад, душмани ҷониву хунии худ шуморем. касоне, ки худро ноиби худо ва вориси пайғамбар ба қалам дода аз мо садақа меситонад, ба ҷои он ки ба мо ёрмандӣ кунанд, моро аз иттиҳоду иттифоқ боз дошта, сабаби заифу беқувватии мо ва ба ин восита сабаби ба даст надаромадани ҳаққи мо мешаванд. муллоёну попҳо ҳастанд. онҳо ба зами ин моро ба итоат кардан ба душмани мо далолат мекунанд. фармонбардории подшоҳро, ки дар ҳаққи мо ҷуз қассобӣ кори дигар накардааст, во мешуморанд. дар ҳақиқат онҳо ва ноиби худо ва на вориси пайғамбаранд, балки бандаи садақа, ғуломи хуҷаин, фармонбардори супориши подшоҳ ва гирифторони ором додани нафси худ ва аз воситаҳо ҳастанд. ноиби худову вориси пайғамбар чаро садақа ситонад? чаро ба пулдорону боён банда ва фармонбардор бошанд? Не, эшон муфтхӯрони беномусанд. масъалаи онҳо масъали зоғу сиёҳгӯш аст, ки худ дасту бозуи шикор надоранд, пеши по ё болои сари даррандагон бузург мешаванд, то онҳо шикоре аз по дароранд ва инҳо аз помондаи лошаи онҳо шикам пур кунанд. бинобар ин моро аз иттиҳод боз медоранд, моро ба пост доштани ҳаққи намаки хуҷаин далолат мекунанд ва бинобар ин моро ба итоати подшоҳ мехонанд. ягон вақт касе надидааст, ки онҳо боеро вазъ карда бошанд, то хизматгоронашонро озор надиҳанд, ё подшоҳеро далолат намуда бошанд, то мазлумонро ҳимоят намоянд. бояд мо ба суханони эшон ҳеҷ гӯш надиҳем ва бо иғвояшон аз иттиҳоду иттифоқи худ боз намонем. агар аз ин зиёд ба кори мо халал расонанд, аввал онҳо аз миён бардошта шаванд. як қуввати дигаре, ки соҳибони сармоя, хуҷаинҳои зовуд ва дигар корхонадоронро нигаҳдорӣ мекунанд, ҳукуматӣ ва полисони уст. модоме ки даромади ҳукумат, хӯроку пӯшоки маъмурон ва миршабони ӯ аз зироату саноат аст, ки ин ҳам ҳосили ранҷи дасти мо монанди мо деҳқонҳои
хокпошу коргарони меҳнаткаш аст, чаро ӯ ҳомии мо нашуда ба душманони мо ёрмандӣ мекунанд? пас маълум мешавад ки ҳукумати подшоҳӣ нон аз мо мехӯрад ва бо хуни мо теғи худро тез мекунанд. пас маълум мешавад ки ҳукумати подшоҳӣ шарики сармоядорону гумоштагони соҳибони корхона ва заминдорони калон будааст. моро лозим аст ки ҳар чӣ зудтар арбоби ҳукумати подшоҳиро ва тартиби ҳукуматдорони эшонро аз миён бардорем ва ихтиёри корро ба дасти касоне супорем ки баргузидаи мо мебошад. ғояташ ин аст ки аскарро ҳукумати подшоҳӣ фирефтааст. бо вазъу насиҳати мулоён, бо тавбаву қасам додани попҳо, аскар асири дарбори ҳукумат шудааст. агар мо ҳақиқати ҳолро ба воситаи ташвиқотчиёни суханвари худ ба эшон фаҳмонда тавонем, тӯпу милтиқе ки ҳукумати подшоҳӣ ба дасти эшон барои дар чамбари итоат доштани мо додааст, ба сӯи худи ӯ оташфишонӣ хоҳад кард. ҳарчанд дар аввалҳои кор ин гуфтугузорҳо танҳо дар миёни коргарони аврупоӣ мерафтанд, кам кам мусулмононро ҳам дар доираи музокироти худ дароварданд. танҳо ба камоли эҳтиёту пинҳонӣ ташвиқот мекарданд, дарси инқилоб ёд медоданд ва сабақи ихтилол меомӯхтанд. аз миёни коргарон касе ки аз ҳама бештар ин суханонро ҳақиқат дониста гӯш кард, Одина буд. Одина аз саргузашти худ хурд бошад ҳам ба ин суханон мисолҳо ёфта метавонист. ӯро дар сояи тартиби ҳукумати амир магар ба арбобкамол ғулом карда надода буданд. барои ин ғуломи калони қишлоқ, хусусан мулло хокироҳ магар кам кӯшиш кард. ҳоло чизе ки Одинаро хурсанд мекард ин буд ки акнун вай монанди пештара танҳо набуд. акнун вай барои кушода гирифтани дардҳои худ ё ин ки барои тарҷума кунонидани забони ҳоли худ ҳамдардҳо дошт. акнун вай ҳақ надошт ки дар ҳаст ҳамдард нест гуфта бинолад. танҳо дарди гулбибӣ, дарди гули аз булбул ҷудомондаи Одинаи дурафтодаро якдам ҳам бошад осуда намегузошт. зурии ин дард дар ин ҷо буд ки барои кушода гирифтани ин ягон ҳамдард ёфт намешуд. дардҳои сиёсиву иқтисодӣ дар зовуд буда, аҳли дарди ин ҷоро аз шунидани дарди гулбибиҳо ва аз аҳамият додан ба он дур карда буд. Одина маҷбур буд ки ин дардро танҳо кашад, ин талхиро танҳо чашад ва ин борро танҳо бардорад.